ҳамин бародаро бисёртараш мехоҳанд ки ба мошин ба тамошо кунам биравам. Марҳамат кардам дар кора ба ҳамин назди Декавоз биёя. хабарҳои нав ҳама вақт аз ҳаминҷа мешунавем ва мошинҳои беҳтарин ва хуб барои Тоҷикистон рафтан аз ҳаминҷа маълумот мегирем. Албатта ман номраша дар поён мемонам. шумо кӯшиш кунед занг зада пешакӣ пурсен ки имрӯз чӣ хеле мошин мерава ва то куҷои Тоҷикистон ҳам мерава. манам ки бародарони азиз барои ҳамин хабарҳои нав фақат дар канал ки территорияи Декавоз мардуми тоҷик ҳама мошинҳое ки дидестем яке аз мошинҳои мошини сия Тоҷикистон рафтеста. бародарони азиз номери телефоншон ҳаям ҷамъиян меоимшон. ана бародарони азиз аз ҳамин территория хабарҳои нав аз канали мо мешунавем. дар канали мо подписа хабарҳои нав аз Таганский район Декавоз. Декавоз ана медонам рӯпарӯи ханои наминҷа таксиҳои тоҷико мондагиа. биен пурсен меган тон ки Тоҷикистон аякҷо своршем брен.